Бардор азиз, нарх навои витрина раҳмиядам метен ҳозир барои ки нарх навои витрина уҷар ки қимат нарх пешнаш ай қимат не нарх пешнаш мондаги ай ва ҳозир боша нарх навои телефонро иваз кардем ҳозир бегаи рӯзда ва худо хоҳад ҳозир нарх навои нава шумо якҷо фаҳмида метавонед. Мисол медроин дарем Telegram, ин ҳозир ман телефони худам хат нишонтон метиҳам. Ин Telegram медроин, так медроин ҷои поисонда Telegram да ҷои поисонда менависен Real phone, ина real нависен худаш real phone якка мебара ята real авя мебара ята real phone таб real phone мезанед да булош ина бардор азиз инҷа нигоҳ кун қисмати болош нарх нома нависонагай ин закрепит ширагай нарх нома да болош дер мекун прайси ҳамаи телефонҳо нархҳои ҳамаи телефонҳо мебарад шумода ва ина бошад Redmi нигоҳ кун бардор азиз Redmi уже алка буромад нархи телефон пример инҷа да бад ини телефон 9990 9490 бад инҷа да уже дар Telegram бошад 8500 рубл мисол 1000 рубл арзон 500 рубл арзонтар 1000 рубл арзонтар мешавад баъзе телефон 1500 рубл арзон дар Telegram мисол бардоре ки через Telegram занг мезанам ва худшон медонад ки уже дар куҷо арзонтар ай мисол ба ин хотир бардоро мо через Telegram чи хабари наве ки якум мода мешавад дар Telegram мепартем ба ин хотир дуромада обуна шида монед дар Telegram канали мо ва ина нигоҳ кунед Redmi AD Plus 5990 рубл ин хе телефонча Redmi AD Plus Redmi A3 ҳастан бардоре свети кабуд свети сиёҳ свети сабз ва 128 тага дорад ва нархи иш бошад дар магазини мо 6990 рубл 8500 рубл ина чиқар гесен дар Telegram ва иҷа бу бардоре Redmi 12 гуфтам тона Redmi 12 мисол 8500 рубл 10500 рубл Redmi 12 нигоҳ кунед бардоре 12990 рубл дар Telegram нархи иваз кардем уже 12490 рубл яъне ки 500 рубл арзон кардем ва ин светои кабутиш аст свети сиёҳш аст свети силвериш аст ина бардоре азиз 14490 рубл 256 тагаш ва Note 12 ҳастан инҷа бо Redmi 13s ҳастай Redmi 13s бардоре азиз чиқар гидесен 11990 рубл ва дар инҷа бошад дар магазин бошад нархи телефон 12500 рубл ин нархи пешнаш яъне ки 500 рубл ирам арзон шунед ва Redmi 256 тагаш 14490 рубл буд ва нархи Telegram хати мисол нархи иваз кардем уже 13990 рубл барои харидорӣ кардан метавонед ки рақамое ки дар рӯи экрани дестем муроҷиат кунед албатта ҳатман авиа каси шумо ҷавоб метиҳад дар Telegram обуна шудан аётон набурад Realphone Moskva ҳама вақт ба фоидаи шумо ба телефони оригинал ба фурӯш аст. Хоб ин телефони хидмат шо ин фурӯши нест ва ҷа Redmi Note 12 аст 14500 рубл ҳоли ҳамун нархи дастрас барои ҳамара Note 13 омадагай бардор азиз Redmi Note 13 Note 13 Pro Note 13 Pro Plus ҳар се телефоне ки нав буромад ҳар сеш дар наличӣ ҳаст ва нархи телефонҳо бошад дар магазини мо Note 13 17990 рубл Note 13 8 ба 126 18500 рубл Note 13 8 ба 256 19990 рубл Note 13 Pro 25500 ва 512 гигабайташ 29490 рубл Note 13 Pro Plus бошад 36000 рубл ва Note 13 Pro 512 гигабайташ 40000 рубл будааст и нархномаи телефонои Redmi буд ва дига моделҳоам дар инҷа аст Poco ҳаст Realme ҳаст Honor ҳаст Tecno Spark ҳаст Infinix ҳаст бо боло дар якумда Samsung хоб бардорез нархи навои ҳамаи телефонҳоро мисол дар Telegram мепартем чи хабари наве ки мебиёд чи телефони нав чи аксессуари наве мебиёд мо аввал дар Telegram канал мепартем так шо Telegram дуромада обуна шида монед Realphone Moskva Realphone ина бардорез тарзи нависаш Realphone ёки мисол ба штрих-кодам метавонед ки бидурен тамошош кунед Realphone ва ёки через описании ҳар як видеои мо мисол ина видео пафтагем видеои мо медроина ин видео болош да ябор мисол ина нигоҳ кунед ешо ина поёнда ешоай болам ешо ябор зер кунед агар якан Telegram канали мо мебурад десен Telegram канал дар поёни ҳар як видео дар описании ҳастай ина болоям Telegram канал ябор зер мекунед прямо шуморо мебарад дар Telegram ҳамроҳтон мекунед ина всё открыто хоб ина Telegram Tecno Spark 20 Pro Plus омад ина 18490 рубл буд мондаги будем хоб ина даже даҷа мошинкорам нархошон ҳаст ҳамаш инҷа мепартем бошина мошинкар нархша бинед 9990 рубл барои муроҷиатон ин рақамода муроҷиат мекунед так что бемалол метавонед ки обуна шавед ина почтаам рафт расид хоб доставкаам албатта ина почтаора уже равон кардем доставкаам тавассути почта Россия ба ҳама шаҳрҳо равон мекунем бемалол муроҷиат кардантон мумкин аст бардоре ки дар дигар шаҳрҳо қарор доред ина почтаотонро мисол тайёр мекунем равон мекунам бачаҳоам хеле чиқар ки дестен ина ми почтаи бардорие ки уже алкай рафта расидааст ина алкай
Шарипов Рамазон ака почта расида, рафта получаточка метони уже. Иже посылка Южный Сахалин расидаст, уже Мушинка расидаст, А54 Рахдай, так иже Омск Рахдай. Ини почтое ки уже бардор получат кардагаан, ини қадар почта ҳар як бардори мо раҳмат ба ҳар якта ино ки мисол бовар карданд ай раҳи дуристода заказ мекунанд, иншоалло ба бовариашон масад хиёнат намекунем, иншоалло ба дили пур равон мекунем. Ва агар ки шумо ҳам заказ кардан хоҳем, метавонед ки бемалол заказ кардан гиред. Магазини Realfon ҳам вақт дар хизмати шумоаст ва телефонҳои нав овардаги ҳозир худохоҳ видеои ирам муҷоҳака дар канал бояд бошад, метавонед будроен тамошо кунед. Телефонҳои нав ҳамаашо абзор карда нишон додам шумода ва метавонед ки бемалол муроҷиат кардан гиред. Ин магазини Realfon магазин, ина авиакассаи мо, авиакассаи Real Avia. Метавонед ки ҳамин рақамода барои авиакасса, барои билет муроҷиат кардан гиред. Авиакассир ҳам вақт дар хизмати шумоаст.